ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро мустақиман манзури шумо менамоем аз телевизиони Тоҷикистон. дар замони соҳиб истиқлолии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо вусъат бахшидани тадбирҳои созандагиву ободонӣ марҳила ба марҳила дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат иншооти гуногун баҳри хизматрасонӣ ва фароғати сокинон бунёду навсозӣ гардида пешравиҳои назаррас ба вуҷуд омадаанд. пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе имрӯз дар натиҷаи ободониву бунёдкориҳои пайваста ба яке аз шаҳрҳои ободу пешрафта ва дорои имкониятҳои хуби сайру фароғати сокинону меҳмонон табдил ёфтааст. тафсилоти бештар дар гузориши Саидшоҳи Муродалӣ. пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе оинаи таъриху зиндагии миллати тоҷик ва давлати тоҷикон аст. тавре мушоҳида мегардад аз рӯзҳои аввали соҳиби истиқлолӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушду пешрафти пойтахти Тоҷикистони соҳиби истиқлол шаҳри Душанбе ҳамчун маркази маъмурӣ, сиёсӣ ва фарҳангии сарзамини аҷдодӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. Душанбе ҳамчун шаҳри сабз дорои шӯҳрати хос аст. дар натиҷаи амалисозии барномаҳои ободонӣ, бунёдкориву созандагиҳо имрӯз симои шаҳри Душанбе зебову назарабо гардида ба шаҳри орзуҳо табдил ёфтааст. бо дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ тадбирҳои ободонӣ рӯи кор гирифта шуда фаъолияти муассисаҳои соҳаи ободонӣ ва кабудизоркунии ноҳияҳои пойтахт ба таври назаррас ба роҳ монда шудааст. бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва ташаббусу иқдомоти наҷибу созандаи роҳбарияти давлат имрӯз Душанбе ба шаҳри мавриди таваҷҷӯҳи сайёҳони хориҷӣ табдил ёфтааст. барои шинохти таъриху фарҳанг ва аз наздик дидани пойтахти Тоҷикистони офтобрӯя шаҳрвандони хориҷӣ мароғ доранд. салом, номи ман Маркус. ман аз Олмон мебошам. ман дар ин шаҳри зебо якумин бор аст ки омадам ва ба ман бениҳоят писанд афтод. Здравствуйте, меня зовут Руслан Алиев. Я родом из Азербайджана, но уже более 20 лет живу, учился в Германии, тоже гражданин Германии. И мы уже вдвоем приехали 2 дня у вас в солнечном Таджикистане. И очень рады вашему гостеприимству, и нам очень здесь нравится. Пока мы только вашу столицу увидели, но то, что мы увидели, это все замечательно. И надеемся поехать сейчас в горы и посмотреть, как прекрасна ваша страна. тибқи нишондиҳандаҳои омурии ташрифи сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон, хусусан ба шаҳри Душанбе нисбат ба солҳои қаблӣ, имрӯзҳо ба маротиб зиёд гардидааст ки натиҷаи заҳмату талошҳои созанда ва бунёдкоронаи роҳбарияти шаҳри Душанбе мебошад. ҳар сайёҳе ки имрӯз ба шаҳри Душанбе ташриф меорад, аз муосиртарин шароит баҳравар гардида ба худ таассуроти нек мегирад. шаҳри Душанбе ки имрӯз яке аз шаҳрҳои писандида ва макони асосии омаду рафти меҳмонону сайёҳони дохиливу хориҷӣ мебошад, дар ин самт тамоми имкониятҳои мусоҳид дар сатҳи зарурӣ фароҳам оварда шудааст. сокинону хоҷагидорони ноҳияи Евон фаъолияти заминистифодабариро манбаи асосии таъмини рӯзгор бо маводи аввалияи ғизоӣ, фаровонии бозори истеъмолӣ, тақвияти иқтидори содиротӣ ва дар маҷмӯъ беҳдошти сатҳи рӯзгору рушди мамлакат ҳисобида дар ин самт ҳавасмандона шуғл меварзанд. гузориш дар ин хусус. пойдории истиқлоли давлатӣ, таҳкими ваҳдати миллӣ ва шароити муносиб ҳавасмандии сокинони ноҳияи Ёвонро барои пешбурди фаъолияти самарабахш дар ҳама самту соҳаҳо дучанд намудааст. имрӯзҳо дар баробари вусъати корҳои ободониву созандагӣ дар ҳама ҷамоати шаҳраку деҳот, ҳамзамон корҳои саҳроӣ ба монанди ҷамъоварии ҳосили расида, анҷоми корҳои агротехникӣ, зироати парваришшаванда ва сари вақт гузаронидани кишти такрорӣ ба мушоҳида мерасад. ба гуфтаи сокинону хоҷагидорони ҷамоати деҳоти Ситораи Сурх, фаъолияти заминистифодабарӣ ҳанӯз аз замонҳои пеш то кунун манбаи асосии таъмини рӯзгор бо маводи аввалияи ғизоӣ, шуғулнокии аҳолӣ ва дар маҷмӯъ рушди мамлакат ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ онҳо заминҳои васеи хоҷагиҳои деҳқонӣ ва қитъаҳои назди ҳавлигии хешро мақсаднок истифода бурда, қариб тамоми фаслҳои сол аз он ҳосилбардорӣ менамоянд. дар ҳудуди ҷамоат тамоми намуди зируаҳло киш мешавад, аз ҷумла гандум, ҷав,
جواری مکه، خوراک چاروا، کارتوشکا، پیاز، دیگر نمودی سبزیجات. الان جمع‌آوری گندم رفته است، جمع‌آوری جو گذشت و وقتی که زمین‌هایی که از حاصل غنداشته شد کشتی تکراری در آن گذرانده می شود. از قبیل لوبیا، دانگی، موش و دیگر نمود زراعت ها کشت میکنیم. برای تامین کردن ذخیره 2 ساله خوراک اهالی ما کوشش میکنیم که پیشروی کنیم. نشأونما و حاصلبندی خوبی نهالان پخته در خواجگی‌های دهقانی جماعت دهات ستاره سرخ از هوسمندی، همکاری کشاورزان با عالمان و متخصصان ساحه و شرایط سازگار به مانند زمین‌های حاصلخیز، دسترسی به تخمی و تکنیکا و تامین آبی پالزی می باشد. ما در حدود جماعت 1220 هکتار پخته کشت کردیم که نشونامای پخته ما بسیار خوب است و الان در آن زمینی که ما حضور داریم زیاده از 140 هکتار زمین زیر پیلیونکا کشت شده است که در حدود جماعت اولین بار است این کار. برای باز هم تقویت بخشیدن ثمرانوکی زمین استفاده بری در دایره دستور و هدایت‌های رهبریت عالی مملکت جهت استفاده مقصدناک زمین‌های خواجگی‌های دهقانی و نزد حولگی و پرزیدنتی، جمع‌آوری حاصل محصولات تیار، وسعت کشت تکراری زراعت و با استفاده از موسم مساعد ذخیره نمودن محصولات غذایی و سوق در هر یک خاندان نه کمتر برای 2 سال طبق نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه یاوان در جماعت شهرک و دهات گروه‌های کاری با ساکنان صحبت و واخوری‌ها انجام می‌دهند. از حساب زنای فعال ناحیه یک گروهی کاری کرده ایم. هر یک خاندان رفته ذخیره های او را می‌بینیم و استفاده انمو زن‌های هنرمند ناحیه یاوان که از انمین میوه‌های تر و تازه، از انمین زراعت‌های تر و تازه برای ذخیره زمستان، برای بوی و غنی گرداندن خاندان خود کنسرو ها هر گونه محصولات ها آماده میکنند که ما بازدید میکنیم. امروز در دل خانه ناحیه یاوان اگر درآید تا 200 250 او طرفش بالاتر همین خیلی محصولات های کنسروگی آماده کردن و الکی برای فصل زمستان آماده گویم خطا نمیکنیم. ساکنان و کشاورزان ناحیه یاوان نزد خویش مقصد گذاشتند که با استفاده مقصدناک هر قطعه زمین کارم در تامین طلبات بازار استعمالی و تقویت اقتدار صادراتی مملکت حصه مناسب خود را گذارند. اسماعیل صاحب نظریان، موسی نور محمد، ناحیه یاوان، اخبار. در ناحیه جبار رسولو با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی مملکت بنیاد و تعمیر نوسازی 600 انشاءات تعیینات گوناگون در نظر داشته شده است. در این زمینه قسمت زیادی نقشه طراحی شده عملی گردیده، کار در این سمت با نیرو و حوصله تازه ادامه دارد. گزارش محمود احمدزاده و دلشاد یوسفی. در ناحیه جبار رسولов با وسعت کارهای بنیادکاری و سازندگی، طلبات و مصالح ساختمانی، اسبابهای کاری زیاد گردیده، بهره آسان نمودن کار شرکت‌های ساختمانی، بناکاران، اهالی و دسترسی آنها با مواد ضروری در محل زیست در جماعت دهات قلق‌انداز از طرف صاحبکار محلی، مرکز فروش مصالح ساختمانی، جمعیت دارای مسئولیت محدود منزلساز ساخته مورد استفاده قرار داده شد. مساحت مرکز فروش مصالح ساختمانی 250 مربع متر بوده با خرج 1 میلیون سومانی با طرح معاصر بنیاد گردیده است. ضمن افتتاح انشاءات نو تاکید گردید که با استفاده از فضای صلح و ثبات کشور در حدود ناحیه کارهای بنیادکاری وسعت دارد و تدبیر صاحبکار محلی امکان می‌دهد محصولات ساختمانی کارخانه‌های وطنی سری وقت به ساختمانچیان دسترس کرده شود. در مرکز نو خدمترسانی بیش از 1000 نامگوی مواد ساختمانی، رنگ‌ها و اسباب‌های کاری پیشنهاد گردیده است و 5 نفر ساکنان محلی با جای کاری تأمین شدند. در ناحیه جبار رسولov بهر استقبال شایسته از جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان هم از حساب بودجه دولتی و سهمگذاری ساکنان و اهالی بنیاد تعمیر و نوسازی 600 انشاءات به نقشه گرفته شده. تا این مدت 540 انشاءات بنیاد تعمیر و نوسازی کرده شده، باز کارها وسعت دارند. آبادانی در محل در دایره تدبیرهای سازندگی ساکنان ناحیه فیض‌آباد در آباد کردن کوچه و محل و تعمیر راه‌ها سهم خود را می‌گذارند. گزارشی کامران عادی نژاد در این خصوص. давоми солҳои охир роҳҳои автомобилгарди мамлакат таъмиру навсозӣ мегардад ки ин бевосита барои рафту омади озоди воситаҳои нақлиёт замина хоҳад гузошт. дар доираи сиёсати созандаву бунёдкорона мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи файзобод
ва сокинон дар обод кардани кӯчаву маҳал ва таъмири роҳҳои маҳаллӣ саҳми худро мегузоранд. дар ҳамин замина дар ҷамоати деҳоти қалъаи дашти ноҳияи файзобод бо саҳми сокинони маҳаллӣ 2 километр роҳ мунфарш карда ба истифода дода шуд. баъди пурра мунфарш шудани ин роҳ ронандагону мусофирон аз шароити замонавии хизматрасонӣ баҳравар мешаванд. сокинон ва соҳибкорони ҷамоати деҳоти қалъаи дашти ноҳияи файзобод нақша доранд ки дигар роҳҳои ҳудуди ҷамоатро бо ёрии техникаю таҷҳизоти зарурӣ таъмир намуда роҳҳоро дар ҳолати хуб нигоҳ доранд. мо иқдом гирифтем ки ҳамин роҳи 2 километри мунфарш намоем. хусусан ҷавонони ҳамин деҳа иқдоми не ки буд ки даст ҷавонон мо ҳамин роҳро мунфарш кунем. дар деҳаҳои ҳудуди ноҳия корҳои ободонию созандагӣ бомарон ҷараён дошта, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи файзобод якҷо бо сокинон барои истиқболи шоистаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз тамоми имконият истифода мебаранд. дар доираи тадбирҳои ободонӣ сокинони ҷамоати деҳоти қалъаи дашт ва ҷамоати шаҳраки 30-солагии истиқлол нақша доранд ки то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар деҳаҳои худ боғчаи кӯдакона бунёд намоянд. сокинони ноҳия бо ҳисси баланди ифтихори миллӣ ва ҷонибдорӣ аз сиясати хиратмандонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон баҳри сазовор истиқбол намудани ҷашни фархундаи миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои назаррасро ба анҷом мерасонанд. инсон то он даме ки ба беморие гирифтор нашавад ба қадри саломатӣ намерасад. боиси таассуф аст ки дидаву дониста кор ва ё амалеро иҷро менамоем ки бо гирифторшавии бемориҳои гуногун оварда мерасонад. аз ҷумлаи ин бемориҳо фарбеҳӣ мебошад. доир ба ин Қамариддин Ҳусейнзода гузориш намудааст. фарбеҳӣ солҳои охир яке аз бемориҳои хавфноки сайёра табдил ёфта, он тамоми кишварҳои ҷаҳонро нигарон кардааст, зеро оқибати он ба камумрӣ оварда мерасонад. фарбеҳӣ беморие мебошад ки бо чарбандии ҷисм алоқаманд буда, зиёдшавии вазни бадан нисбат ба меъёрҳои қабулгарда арзёбӣ мешавад. тибқи иттилои ташкилотҳои умумиҷаҳонии тандурустӣ, дар саросари ҷаҳон ҳар сол на камтар аз 2,8 миллион нафар дар натиҷаи вазни зиёдатӣ ё фарбеҳӣ вафот менамоянд. бо таъкиди мутахассисони соҳаи тиб, сабабҳои гирифтор шудан ба бемории фарбеҳӣ танзими нодурусти ғизо мебошад, яъне истеъмоли нодурусти маҳсулоти хӯрокворӣ ва таомҳои дорои миқдори зиёди нерӯ аз қабили гӯшту маҳсулотҳои гӯштӣ, серавған, ширу маҳсулотҳои ширӣ, равғаннокияшон баланд, шакар ва маҳсулотҳои қаннодӣ мебошад. яке аз сабабҳои фарбегӣ ин сабаби алиментарӣ ва ғизо мебошад. маводҳои карбогидрат, яъне маводи ордӣ, маводи биринҷи сафед, маводи масалан гӯем картошка, ино карбогидратҳо, ино беҳад калорӣ баланд дошта, баъди истеъмоли хӯрокҳо ино равған пайдо мешавад, яъне ки чарбҳо пайдо мешавад. сабзавотҳои полизӣ беҳад мо кам истифода мебарем, масалан канду, карам, гулкарам, лабу шалғам, ино калорӣ баланд надоранд, минерали бисёр дорад ва витаминҳои бисёр дорад, беҳад кам истифода мебарам. дуюм сабаби асосӣ ин камҳаракатӣ мебошад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ бемории фарбеҳӣ мавҷуд буда, вақтҳои охир зиёд шудани омори он ҳукумати кишварро нигарон кардааст. мутахассисон тавсия медиҳанд ки ҷиҳати пешгирии бемориҳои фарбеҳӣ ба ҷои маҳсулотҳои хӯрокворӣ таркибашон чарбдор бояд бештар ба истеъмоли меваю сабзавот ва кабудиҳо таваҷҷӯҳ карда шавад. ҷиҳати пешгирии бемориҳои фарбеҳӣ дар баробари дигар корҳо бояд аз хӯрдани хӯрокҳои тезтайёр даст кашид, зеро тибқи нишондиҳандаҳои оморӣ таркиби хӯрокҳои тезтайёр зиёда аз 1000 килокалорияҳоро ташкил медиҳад. бинобар ин истеъмоли хӯрокҳои тезтайёр инсонро ба бемориҳои диабети қанд, фарбеҳӣ, вазни зиёдатӣ, баландшавии фишори хун гирифтор мекунад. дар ҳама ҳолат лозим аст ки муҳофизи солимии худ бошем, зеро солим будан хушбахтист. ҷамъомади мудофиаи ҳудудӣ ва машғулиятҳои омодагии сафарбарӣ маҷмӯи чорабиниҳои ҳарбие мебошад ки тибқи нақша чорабиниҳои ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола дар қаламрави ҷумҳурӣ бо ҷалби шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта
قوا و واسطه‌های مدافعه حدودی شهر نویای کشور تشکیل و گذرانیده می شود. این تدبیر در حدود شهر کلوب برگزار گردید که ساکنان با آمادگی همه‌جانبه و روحیه بلندی وطن دوستانه در آن شرکت نمودند. گزارش از مرکز مطبوعات و اطلاعات وزارت مدافعه. طبق دستور سپارش‌های اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان نقشه‌چوربینی‌های وزارت مدافعه جمهوری تاجیکستان با اشتراک سردار ستاد گنرالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان، رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر کلوب، نمایندگی وزارت مدافعه جمهوری تاجیکستان و دیگر ساختارهای مربوطه، اینچنین با جلب کارمندان کسب و کار گوناگون، شهروندانی در احتیاط قرار داشته شهر در ورزشگاه مرکزی شهر کلوب مشق مدافع حدودی برگزار گردید. هنگام سخنرانی اشتراکچیان این تدبیر از صلح و ثبات و وحدت سرتاسری در تاجیکستان عزیزمان یادآوری نموده ابراز نمودند که محض ثمره دستگیری‌های همه‌جانبه دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان است که امروزها شهروندان در یک فضای آرام و آسوده کار و فعالیت نموده ایستادند. همچنین برآمدکنندگان از وضع مرکب سیاسی جهان یادآوری نموده ابراز داشتند که متاسفانه سالهای اخیر یکی از مشکلات‌هایی که تمام جامعه جهانی را فرا گرفته است این تروریسم و اکستریمیسم، افراطگرایی، خشونت‌اندازی و دیگر ظهورات نامطلوب خطرزا میباشد و با باوری کامل گفته میتوانیم که شهروندانی در احتیاط قرار داشته مدافع حدودی و ساختارهای قدرتی در همه حالت برای حفظ خاک پاک مقدس این سرزمین و ارزش‌های ملی آن آماده می باشند. در ادامه ابراز نمودند که بهر تأمینات ولایت قانون، رعایت حتمی آن و انتظام خوب و نمونوی شهروندانی در احتیاط قرار داشته بار دیگر ثابت می سازد که شهروندانی با ننگ و ناموس شهر کلوب بهر حفظ مظفریت‌های استقلالیت، پایداری صلح و وحدت ملی، ارزش‌های مقدس ملی و آسایشتگی مردم تاجیکستان عزیز در پیروی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان پیش از همه به سوگند حربی یاد کرده خود صادق می باشند. همچنین ابراز گردید که طبق مقررات ماده 43 کنستیتوسیا حفظ وطن، حمایت منفعت‌های دولت، تحکیم استقلالیت، امنیت و اقتدار مدافعی آن وظیفه مقدس هر یک شهروند است. وابسته به این جوانان امروزه را می سازد تا که زیرکی سیاسی را از دست نداده از پی آموزش علم‌های زمان معاصر باشند. مورد به ذکر است که هدف برگزاری چاره‌بینی مذکور پیش از همه سنجش آماده‌باشی جنگی، سفربری و مدافع حدودی، همزمان سیقل دادن تجربه هیئت شخصی شرکت کنندگان، هماهنگسازی ساختارهای نظامی شهر در صورت به وقوع پیوستن خطرهای احتمالی، سنجش درست عملیات تکتیکی، وسعت دادن قوا و واسطه‌های منطقه مدافع حدودی، بلند برداشتن آمادگی روحی و روانی و قابلیت جنگی و جسمانی را در بر می‌گیرد. همه ساله در اساس دستور و سپارش‌های سرفرمانده عالی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان گنرال ارتش محترم جناب عالی امامعلی رحمان در همه شهر و ناحیه عموما در جمهوری حالت آماده باشی قوا و واسطه‌های ذخیره سفربری سنجیده می شود. امروز ما شاهد آن هستیم که در شهر باستانی کلوب شهروندان سن سال 20 تا 50 ساله برای معین نمودن حالت آماده باشی و مشق‌های مدافعی آمادگی دیده ایستادند. مدافع حدودی یعنی که حمایت مرز بوم وطن قرض شهروندی هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان می باشد. از این لحاظ ما همه وقت مردم صلحجو هستیم، مردم وطن دوست هستیم. باید که همه وقت برای حمایت مرز بوم جمهوری تاجیکستانمون وطن عزیزمون آماده باشیم. در ادامه به یکچند والدین که فرزندانشان در صف قواهای مسلح کشور خدمت می‌نمایند سپاسنامه‌های وزارت مدافعه جمهوری تاجیکستان و همچنین به خدمتچیان حربی در احتیاط قرار داشته رتبه‌های حربی سپاریده شد. مسابقه جودو بین بزرگسالان در شهر بوداپشت مجارستان ادامه دارد. تاجیکستان را در این مسابقه 9 ورزشگر در 6 وزن نمایندگی دارند که تا این جانب دستاوردها نظر رسند. شرح بیشتر در تهیه همکاران ما.
در شهر بوداپشت مجارستان چمپیوناتی جهان اوید با جودو جریان دارد که بهترین ورزشکاران سیاره برای کسب عنوان قهرمانی در این مسابقه سطح بلند به هم آمدند. در روز دوم قهرمانی جودوی جهان رقابت‌ها در وزن 52 کیلوگرم میان بانوان و 66 کیلوگرم میان مردان صورت گرفت. البته توجه تمام دوستداران جودوی جهانی به رقابت‌های وزن 66 کیلوگرم میان مردان روانه شد. همزمان در این وزن تاجیکستان را دو نفر امومعلی نورعلی و عابد جیبوف نمایندگی کردند. پهلوان صاحب نام کشور ما عابد جیبوف در دور اول آزاد بوده رقابت را از دور دوم بر مقابل نماینده میزبان балит гамбаси оғоз карда дар мубориза бар мизбони мусобиқа пирӯзӣ ба даст овард. ҷебов дар марҳилаи ҳаштагниҳоӣ муқобили ҷудокори бетараф Рамазон Абдуллоев болои тата мебаромад. дар ин нерӯсанҷӣ низ дурахши ҷудокори тоҷик барало эҳсос шуд ва Обид Ҷебов тавонист ки рақибашро шикаст бидиҳад. пас аз ду ғалаба ҷудокори 27-солаи тоҷикро имтиҳони сахту сангин дар пеш интизор буд. варзишгари кишвари мо муқобили яке аз чеҳраҳои дурахшонтарини ҷудои ҷаҳон, қаҳрамони ду каратаи бозиҳои олимпӣ ва ҳамзамон 4 карат чемпиони ҷаҳон Ҳифуми Абе интизор буд. дар ин мубориза ки муддаии асосӣ бешубҳа ҷопонӣ маҳсуб меёфт, варзишгари кишвари мо аз як зидди ҳуҷум самаранок истифода карда ин рақиби соҳибномашро мувоҷиҳи шикаст намуд. Абе аз соли 2018 инҷониб ҳамчун ҷудокори шикастнопазир маҳсуб меёфт. пас аз ин ғалабаи бисёр ҳам мушкил ва ҳангомавӣ Обид Ҷебов ба даври нимниҳоӣ баромад. дар ҳамин замина намояндаи дигари кишвари мо дар рақобатҳои вазни 66 килограмм Эмомалӣ Нуралӣ низ рақибонашро яке пайи дигаре аз сари роҳи худ берун мекард. рақиби нахустини Эмомалӣ Нуралӣ варзишгар аз кишвари Испания Ниетто Чинаро маҳсуб меёфт ки бо ипон ин рақибашро аз сари роҳаш канор гузошт. дар марҳилаи ҳаштагниҳоӣ Эмомалӣ бо ҷудокори бо таҷрибаи гурҷӣ Важа Маргвешвили куштин гирифт. варзишгари тоҷик ин рақиби худро маротибаи сеюм дар корномаи варзишиаш шикаст дода ба даври чоракниҳоӣ роҳ ёфт. паҳлавони умедбахши мо дар марҳилаи чоракниҳоӣ бо 3 огоҳӣ муқобили намояндаи Қазоқистон Гусман Қирғизбоев зафар ёфта ба даври нимфинал баромад. дар даври нимниҳоӣ рақобатҳои вазни 66 килограмми чемпионати ҷаҳон акнун ду чеҳраи дурахшони ҷудои кишвар Эмомалӣ Нуралӣ ва Обид Ҷебов дар рӯбарӯи ҳам қарор гирифтанд. Эмомалӣ Нуралӣ ин навбат низ Ҷебовро бо ипон шикаст дода ба финал роҳ ёфт. ёдовар мешавем ки ин ду узви мунтахаби ҷудои кишвар дар грандслами душанбе низ дар финал нерӯсанҷӣ карда буданд ки он ҷо Эмомалӣ Нуралӣ зафар ёфта буд. Эмомалӣ Нуралӣ рақибашро бо ипон шикаст дода ба финал роҳ ёфт. роҳ ёфтани ин варзишгари кишвар ба финали чемпионати ҷаҳон худ аллакай дастоварди арзанда маҳсуб меёфт. то ба ин замон ба касе аз ҷудокорони кишвар муяссар нагардида буд ки то рақобати даври ниҳоии чемпионати ҷаҳон роҳ ёфта бошад. аммо Обид Ҷебовро пас аз нокомӣ аз ҳамватани худ зарур буд ки дигарбора ба по бихезад ва барои нишони биринҷии чемпионати ҷаҳон мубориза бибарад. дар мубориза барои нишони биринҷӣ Ҷебов муқобили Валид Хияр зафар ёфт. ин аввалин нишони биринҷӣ барои Ҷебов ва сеюмин дар таърихи ҷудои кишвар маҳсуб меёбад. қаблан чунин дастовардро соли 2007 Расул Боқиев ва соли 2024 Сомон Маҳмадбеков нишон дода буданд. ба сабаби Федератсияи ҷудои кишвар боз як нишони биринҷии дигар аз чемпионати ҷаҳон замб шуд.
аммо ин охири кор набуд, зеро эмомалии нуралӣ дар финали чемпионати ҷаҳон қарор дошт. варзишгари тоҷик бо ҷудокори ҷопонӣ Такеюки Такеши барои нишони тиллои чемпионати ҷаҳон мубориза бурд. дар ин рақобати баробар як юко тақдири медалро ба суди намояндаи 26-солаи ҷопон ҳал кард. ҳамин гуна эмомалии нуралӣ аввалин нишони нуқраи чемпионати ҷаҳонро барои ҷудои кишвар тақдим кард. ҳамин гуна боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст, ки ду тан аз варзишгари кишвари мо, ки дар вазни 66 килограмм ҳунарнамоӣ мекунанд, якбора медалҳои чемпионати ҷаҳони ҷудоро ба гардан овезон карданд. то ба ин замон ҷудои тоҷик танҳо ду нишони биринҷии чемпионати ҷаҳон дошт. ҳамакнун дар як рӯз боз ду медали дигар, як нуқра ва як биринҷӣ замъ шуд, ки ин шаҳодати омодагии беҳтари ҷудокорони кишвар барои иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи баланд гуфта мешавад. ҳамин гуна Такеши Такеюки аз ҷопон, қаҳрамони ҷаҳон эмомалии нуралӣ дорандаи нишони биринҷӣ ва ҳамзамон Обид Ҷебов ва Ифуми Абе дар чемпионати ҷаҳони ҷудо сеюм шуданд. бинандаҳои азиз, мо шуморо бо дигар хабару гузоришҳо дар нашрҳои минбаъдаи барномаҳои ахбор дар ҷараёни рӯз ошно месозем. саломат бошед.